حیوانات مخلوقهای خداوندن، به خاطر حیوانات در دنیای دو روزه. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дариҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. салому алайкум хонумаҳо ва ҷанобон. хай қисса пешниҳод меша. ҳайвонот махлуқҳои худованданд, ба хотири ҳайвонот дар ҷангал ҷамъ мешан. ҳайвонот гург, шағол, хирс ҳама хел бехи дарахти аз случай наво мехӯранд, шитагиам бенастроени. чӣ гап шидига? гург мега баляд ма як хазяин як рами калон дошт, мара ҳамуҷо хати ҳамон монда буд. ма чота камтар дивизиониёро путут кардам, мара дар ҳамин рӯзи зимистон сур кард. шағол мега мам як ферми мурғ доштем, хати ҳамон хазяин хай зиндагим нормал буд, кам кам дивизиониёро путут кардам, марам хазяин сур кард. хирсам хаштаги ғавсак сыр рурам хал тиноро шикиде сай. Мислам чӣ буд ти хел недовольни? Я гуфтай ма секрет ёфтум. зимистон ду стройка рафтум пеши иммигрантҳо. иммигрант дари ғарибӣ ки сар ҳисобшу мера, ки ҳисоб мекуна? сар баланд мебинем бародарои ғариб. дари дунёи ду рӯза ҳама дар хоки мепӯсанд. тан яксо кафан яксо ҷамоли одами яксо. и афсӯс ки дар хоки ватан мемурдам, и армон ба дилам аз ин ватан мебурдам. دارم وطن و باد و هوای دیگره، پیمان از دل زیاد وطن مبردم. پیمان از دل زیاد وطن مبردم. یک قطره آبی وطنم در کفنم، ارمانی شودم کفن و پیرهنم. پیمان دیگر بگورم نبرم، ازرا کی آوان دارم و زاری وطنم. ازرا کی ده ندارم، ازاری